дар толори кӯхи фарҳанги суғдиёни шаҳри хуҷанд бахшида ба рӯзи артиши миллӣ чорабинии идона бо иштироки иҷрокунандаи раиси шаҳри хуҷанд Фирдавс Шарифзода, намояндагони сохторҳои қудратии афсарону сарбозон ва собиқадорони ҷангу меҳнат доир гардид. Сароғоз Фирдавс Шарифзода, иҷрокунандаи раиси шаҳри хуҷанд, суханронӣ намуда афзуд ки хизматчиёни ҳарбии сохторҳои низомӣ ва ҳайати шахсии мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи мамлакат дар таъмини сулҳу суботи устувор, амнияти давлат, таъмини ваҳдати миллӣ ки асоси пешрафту тараққиёти кишвари мо мебошад, нақши барҷаста ва бузург доранд. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз он рӯзҳои вазнин сар карда дар барқарор кардани сохти конститутсионӣ ва ҳокимияти қонунӣ, мубориза бар зидди дастаҳои мусаллаҳи ҷинояткор, кӯшишҳои табаддулоти ҳарбии хоинҳони миллат ва ҳифзи сарҳади давлатӣ хизмати фидокоронаро анҷом дода, дар ин раванд борҳо бо ҷасорату шуҷоат ва далериву матонати худ ватандӯстони асил буданашонро собит намуданд. дар идомаи суҳбат иҷрокунандаи раиси шаҳр таъкид дошт ки набояд фаромӯш сохт ҳазорон сарбозони далеру шуҷои ватанро ки дар роҳи таъмини сулҳу субот дар сарзамини аҷдоде ҷони худро фидо карданд. дар интиҳои суханронии худ тамоми сарбозону афсарони қисмҳои низомӣ, намояндагони сохторҳои қудратӣ ва собиқадорони ҷангу меҳнатро бо 28-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар табрик намуда, барояшон сеҳату саломатӣ ва дар роҳи интихоб намудаи худ мардонагиву далере баҳри ҳифзи ҳимояи ватан садоқатро таманно намуд. ҳамчунин дар ҷараёни чорабинии тантанавӣ озмуни суруди сарбоз ки ҳамасола дар арафаи иди артиш доир мегардад ҷамъбаст карда шуд. иҷрокунандаи раиси шаҳри хуҷанд Фирдавс Шарифзода ғолибонро бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ намуд. ҳамасола дар арафаи таҷлили рӯзи таъсисёбии артиши миллӣ баргузор намудани суруди сарбоз байни сарбозони қисмҳои ҳарбии гарнизони вилояти суғд бо ҳукми анъана даромадааст ва имсол низ соли 20 аст ки анаҳамин чорабинӣ бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроиёти давлатии шаҳри хуҷанд дар шаҳри бостонии хуҷанд байни қисмҳои ҳарбии гарнизони вилояти суғд дар сатҳи баланд гузаронида шуд. дар он ҳамаи қисмҳои ҳарбии гарнизон иштирок намуданд. мақсад аз ҳамасола баргузор намудани ин чорабинии муҳим баланд бардоштани маърифат, фарҳанги сарбозон мебошад, баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстии худшиносӣ ва маърифати анъанавии сарбозон мебошад. бори аввал озмуни вилоятии суруди сарбоз иштирок кардам. дар он ҷо ҷои якумро гирифтам. баъд имрӯз дар чорабинӣ бахшида ба 28-солагӣ таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кардам. аз хуҷандам то ба хатлон шамсу ифзаш мулки сомон, аз бадахшон то зарафшон гавҳаристони дурахшон. қувваҳои мусаллаҳи мамлакат яке аз рукунҳои асосӣ ва муҳимтарини давлат буда сипари боэътимоди ватан мебошанд. артиши миллӣ роҳи хеле мушкили сангини таърихиро тай карда имрӯз ба яке аз нерӯҳои қудратманди низомӣ табдил ёфтааст. ва артиши имрӯзии ҷумҳурии Тоҷикистон аз артише ки ибтидои солҳои 90-уми қарни гузашта, солҳои 2000, солҳои 2005 имрӯз ба куллӣ фарқ мекунад. имрӯз дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, аз он ҷумла дар 18 шаҳру ноҳияи вилояти суғд барои хизмати ҳаррӯзии сарбозону афсарон тамоми шароитҳо муҳайё карда шудаанд. шаҳракҳои ҳарбие ки дар ҳудуди шаҳрҳо барои қисмҳои қӯшунҳои сарҳадӣ, қӯшунҳои зудамал, қӯшунҳои хушкгард ва дигар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуданд, ҷавобгӯи меъёри стандартии ҷаҳонӣ буда барои сарбозону афсарон ҳама шароит муҳайё карда шудааст. ман имрӯз ҳамаи низомиён, кормандони мақомот, ҳамаи мардони ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ин рӯз, рӯзи артиши миллӣ табрик менамоям. ман ҳамчун бонуи низомӣ мехоҳам ба Тоҷикистон, ба ватани худ саҳми беандозаи худро гузорам. мо бонувон ва занон
به وطن به تاجیکستان صادقانه خدمت می‌نمایم. برنامه فرهنگی و فراغت با اشتراک هنرمندان به چهاربینی حسن انجام بخشید. گزارش سید مختار سیدانور، نعیم جان ایوب برای برنامه اطلاعاتی خبر.